рӯзи 1 октябр дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Вахш ба муносибати гусели нахустин гурӯҳи ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ ҷамъомади хотирмон баргузор шуд. дар ин ҷамъомад роҳбарияти ноҳия, намояндагони соҳаҳои маориф, фарҳанг, фаъолон ва собиқадорон, даъватшавандагон ва волидайни онҳо иштирок намуданд. нахуст комиссари ҳарбии ноҳия оид ба омодагии иштирокдорон барои ифтитоҳи ҷамъомади рӯзи даъватшаванда ба раиси ноҳия гузориш пешниҳод намуд. сипас раиси ноҳия аҳли ҳамоишро бо рӯзи даъватшаванда ва гусели нахустин гурӯҳи ҷавонон ба хизмати ватан шодбош гуфта барояшон саломатӣ, хизмати садоқатмандона ба халқу ватан таманно намуд. зикр гашт ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон барои ҳар як ҷавонмарди бонангу иродаи ватан қарз ва фарз ҳисобида мешавад. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ки таърихномаи начандон тӯлонӣ вале пур аз саҳифаҳои шуҷоату далерӣ доранд, фаъолияти худро соли 1993 дар марҳалаи ниҳоят мураккаби давлатдории навини халқи тоҷик ҳамчун ниҳоди асосии ҳимояткунандаи сохти конститутсионӣ ва таъминкунандаи тамомияти арзии мамлакат оғоз кардааст. сарфаҳмондеҳи қувваҳои мусаллаҳи кишвар муҳтарам эмомалии раҳмон бо вуҷуди мушкилоти зиёди иқтисодиву молиявӣ барои таъсис додани қувваҳои мусаллаҳ ва бо шароити зарурӣ таъмин кардани онҳо тамоми чораҳои имконпазирро амалӣ гардонидаанд, то ин ки артиши миллӣ ҷузъу томҳои ҳарбӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистони соҳибистиқлол ба нерӯи воқеии муосир ва ҳомии истиқлолу озодии давлати тоҷикон, сулҳу оромӣ, амнияту давлату ҷомеа ва зиндагии орому осудаи мардуми тоҷик табдил дода шаванд. ҷавонони болангу номуси ноҳияи Вахш низ чун дигар ҷавонони синни хизматии мамлакат бо ғурури ватандорӣ дар ин ҷамъомад ширкат варзида омода будани худро барои ҳимояи ватан бори дигар собит намудаанд. ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дохил шуда хизмати модар ватанро сарбаландона иҷро намоям ва инчунин тамоми ҷавонмардони ҷумҳурии тоҷикистонро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон даъват менамоям, то ки онҳо низ омада хизмати модар ватанро сарбаландона иҷро намоянд. хизмат ба модар ватан қарзи шаҳрвандии ҳар як ҷавонмарди тоҷикистон мебошад. инчунин мо дар хизмати ҳарбӣ ҳам ҷисман ҳам рӯҳан обу тоб ёфта барои зиндагии ояндаи худ ҳамаҷониба омода мегардем. дар ноҳияи Вахш бо мақсади ҷалби ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ қаблан корҳои тарғиботӣ бурда шуда оид ба моҳияти хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ва ҳатмӣ будани ин қарзи фарзандӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуданд ки натиҷа ба бор овард ва сафи ихтиёриён ба хизмати ҳарбӣ афзуд. аз он хурсандам ки дар қатори ҷавонмардон имрӯз фарзанди ман ҳам ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон хоб ба хизмат меравад. марзу буми кишвар нангу номуси кишварро ҳимоя менамояд. мо бояд волидайн инчунин омӯзгорон худи фарзандонамонро барои ба ҳифзи ватан, барои мудофиаи марзу буми кишвар доимо тайёр намоем. боварӣ дорам ки ҷавонмардон аз ин мактаби ҷавонмардӣ мегузаранд. имрӯз ҷавонони ноҳияи Вахш саф оростанд то ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон мардонавор хизмат намоянд. ба онҳо роҳи сафед мегӯем бигзор ватани тоҷикистони мо ҳамеша сулҳу осоишта бошад, марзу бумни тоҷикистони мо ҳамеша тинҷу ором бошад ва ман ҳамаи модарони ноҳияи Вахшро даъват мекунам ки бо хоҳиши худашон фарзандони худро ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дохил намуда барои хизмати адои ватан модар тарбия намоянд. волидайни даъватшудагон, сарбозон ва собиқадорони ҷангу меҳнат низ андешаҳои худро доир ба хизмати ҳарбӣ ва адои ин қарзи фарзандӣ баён намуданд. дар ҷараёни ҷамъомад ба 62 ҷавонони даъватшуда ки давоми 6 моҳ дар мактаби ронандагии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиа ба таҳсили ройгон ҷалб гашта буданд, шаҳодатномаи ронандагӣ супурда шуд. дар ин рӯз ба он ҷавононе ки курси кӯтоҳмуддати кафшергариро хатм карданд аз тарафи шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолии ноҳия бо шаҳодатномаҳо таъмин шуданд. дар вазъияти хотирмон ба ҷавонони даъватшуда аз тарафи мақомоти иҷроияи ноҳия тӯҳфаҳо
тақдим карда шуд. гурӯҳи бонувони чаканпӯш бо кулчаҳои лазиз дар ин ҷамъомад ҳузур доштанд ва чун анъана маросими кулчагазон сомон дода шуд. дар қисмати дигари ҷамъомад аз ҷониби аҳли фарҳанги ноҳия барномаи ҳунарӣ пешниҳоди иштирокдорон гардид. нахустин гурӯҳи ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ аз ноҳияи вахш бо баргузорӣ намудани ҷамъомади мутантану хотирмон ва рӯҳияи баланди ватандӯстӣ гусел карда шуданд. маъруфи назди фахриддини карим намузали эргаш барои барномаи иттилоотии ахбор аз ноҳияи вахш.